ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Шодазон ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. умед дорам ки мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард. дӯстони азизи видеора ман аз тарафи Мираж, аз корвон тарафи Мираж, поёни ҳафтум дарвоза дохили бозор надромада магазинҳо ҳастанд. сеюм магазин ба навор гирифтагӣ метавонед омада хитом бобинед. кофтичкаҳо ҳасташ 60 сомонӣ барои то синфҳои 4. аз синфи 1 то синфи 4 инам хеле кофтичкаҳои хушрӯ. юбкаҳошон ҳам ҳамин хелай аз анамин 55-60 сар мешава то 70-75. ино истеҳсоли Хитой ва истеҳсоли Узбекистонанд. ина марҳамат кофтичкаҳое ки барои синфҳои болоӣ ҳаст. барои вайҳо бошад аз анамин 80 сомон сар мешава нархаш, нархи донаш то 100 сомон 90 сомона. марҳамат юбкаҳошона бинед чӣ қадар хушрӯ. сарафано ҳастай. ана ин прессировании юбкаҳо ҳастай барои синфҳои болоӣ. иноам 70-80 амхе нархошон. баъд патяшка ҳастай. патяшкаҳо нархи донаш 90 сомонӣ. сарафано бинед чӣ қадар хушрӯ. иноам 85-90 амхе нархо дорад. баъзе сарафано ҳамроҳи брук ҳастанд ва ё камакак нархш бодигатаранд. бинед иҷа кофтичкаҳора барои синфҳои болоӣ мисол кофтичкаҳои 65-70 сомонашам ҳастай. ана юбкаҳош. юбкаи дарозам доранд, юбкаи калтаям доранд. ана иш бошад бинед жемчугдор. ям барои синфҳои болоие. чӣ хеле ки гуфтам нархошон 80-90 ҳам хеле мешава. нархи ҳамин юбкаҳо. ана инш хушрӯвай. бинед қиматаш ба фикрам ҳаминай 85 ё 90 сомонайда. ина масалан кофтичкаҳоша бинед чӣ қадар кофтичкаҳои хушрӯ. ҳам мисол нигину турдор дорад, ҳам амхе оддӣ дорад. кадом намуде ки барои мисол духтарои шумо дар корай пайдо карда метавонед. бо худтон мустақилона метавонед як бори дига омада бинед ва нархи наво карда харидорӣ намоед. иҷода дӯстони азиз, инчунин ман двойкаҳоро ба навор гирифтагӣ ҳастам. нархошон ҳар хелае двойкаҳора 140-150. анаи халат бошад поёнош турай, халати дарозай, остиношам турай 150 сомонӣ. баъд киртапочашам, халату почашам ҳастай. набинед сиёҳ дар кунҷ. поёноша бинед чихе турай, ҳам дар почаш, ҳам дар худи халат. нархаш 150 сомонӣ. иҷода ҳаст куртаҳо ҳар хелай нархошон. аз анами куртаҳое ки мебинед шумо аз 120 сомон сар мешава. қимат 150 сомонай. дӯстони азиз, ин нархҳои донашай. касоне ки мисол оптом мегиранд, оптомаш арзонай. марҳамат ба мо нависед дар ватсапи мо. албатта ки ман ҷавоб метиҳам. ина бинед анамин двойкаҳо ҳастай 120-130 нархошон. нархҳои донашон. куртаҳо ҳаст бо иҷода ҳам двойка ҳастай, ҳам куртаҳо ҳастай. ино маламирканд. размерошон анами куртаҳое ки дида истодаед то 50-52. ин тараф бо паплинош ҳастай. ина бинед паплиношам ҳар хелаянд. аз ин тараф бинед ино кнопочниҳо. ана ин моделикаҳошон 120 сомон 130 сомонӣ. нархи донаш. аднатонияш ҳастай. ира агар ки касоне ки хоҳад ки миёнашам хел наиста, ременташ гирифта мешава ва худаш курта кушотай хушрӯвай. вале мисол размери калон надорад. размери калонаш ҳамин 50-52. иҷода бо ҳастай ана ин намуд гулдорош.
марҳамат. Инчунин анаи двойка падоби двойкао кардагиам. Нигоҳ кунед 140-150 сомонӣ нархошон. марҳамат доингоҳ ҳастай дӯстони азиз. доингоҳи беҳад хушрӯ нархошон 130-140 сомон, 150 сомон. ина марҳамат. ино размерошон ҳастай размерои калон доранд аз доингоҳ. қисми болоирам тамошо кунед. инам материалошон хушрӯа 140-150 ҳамахе нархо. хулос дӯстони азиз, аз анамин 120 сомон сар карда шумо метавонед анамин хел киртора пайдо кунед. касоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд метавонанд бо худшон омада аз наздик бинанд ва хости дили худшон нархе ки мехоҳанд мисол ҳамроҳи савдогар гапзанон карда харидорӣ намоянд. зеро ки чӣ хеле ки медонед бозор ҳархелай барои ҳамо чандҷора бинед ва аз як ҷо харидорӣ намоед. тамошобинони азизи ҷада бошад ман чӣ кор кардам. ана ин намуд вайюра паплиное ки гулои навай омадагӣ ҳастанд ино 50 сомониам. як бор гуфтам ба навор гирифта ба шумо пешниҳод кунам, шояд ки ба шумо писанд меояд. рости ман гуфта будам ин каналымда дигар паплин намепартом ва боз ҳам имрӯзам хеле видеом кӯтоҳтар буд. ин паплинора дар охири видео мондум ки шояд ба шумо писанд меояд. тамошобинони азиз, касоне ки медонанд канали вай дорем, дигар дорем. мо канали дуюмон ки се духтаракон ном дора. марҳамат, агар хоҳед моро дастгирӣ кунед гузаред ба ӯ каналмонам подписатсия кунед. умед дорам ки писандтон мегардад. дар уҷа бисёртар влогоянд. ана бинед инамино ҳамаш гули наванд. 3 метраш 50 сомонӣ. бисёрам хушрӯванд. и борон нав омадан. ростига боз ман монтаж кардестам ҷа овозои кӯдако бозӣ кардестиянд. шояд ки шумо камакак нороҳат шавед. бахшиш. ана бинед инаам гулои нав. аз анами гул 4 ранг дора. бисёр ҳам рангҳои хушрӯви хадавой. касоне ки барои савдо харидорӣ кардан мехоҳанд марҳамат биёед. ина 50 сомон 3 метраш. касоне ки дона гирифтанӣ мехоҳанд нависед, бо ман мефаҳмонам барои шумо. ина нигиндорош бошад. инора ҳам хе экземпляр нигин задагиянон дар иҷа барои витрина мондагиан ва ёра намефурӯшанд дӯстони азиз ва ё барои нишон додани анами хел паплинея. зеро ки ҳозир ами ҳама паплини нигиндор мегира ва паплини бенигина мебини дигар хе метоба.